نه هر کس که به میدان ورزش قدم می‌گذارد تنها برای پیروزی شخصی خود تلاش می‌کند. بعضی‌ها بعد گذشتن راه پرتجربه درک می‌کنند که وظیفه اساسی آنها دیگر است. تجربه خود را به دیگران آموزانیدن، استعدادها را کشف کردن و برای آینده ورزشکاران نو تربیت نمودن. Меня считал мой спортивный мир, мои коллеги, мои родственники фанатом своего дела, но я предала все-таки в какой-то моменте свой вид спорта. Я как бы себя фанатом не считала, я просто была всецело отдана, вот непосредственно вот, нравится мне это мое дело, работа, это смысл моей жизни, в принципе, это о чем-то говорит, я до сих пор вот в спорте, так скажем. قهرمان برنامه ما از جمله چنین شخصیت هاست. زنی که راه خود را از ورزشگاه آغاز نموده، بعداً تمام تجربه و دانش خود را برای رشد فوتبال زنانه و تربیت نسل جوان بخشیده است. Родилась в 1963 году, школу окончила в 1980 году и в 1980 приступила к рабочей деятельности. Устроилась методистом общества «Хасилот» только ради хоккея. После 10 класса встретилась с этим видом спорта, поскольку были навыки уличные, могла играть в футбол, была подвижная, помогли уличные игры, казаки-разбойники, классики, по деревьям лазили, по чердакам лазили. Я сразу попала в состав основной сборной Таджикистана по хоккею на траве. И, в принципе, я уже определилась в тот день, в тот час, что я буду тренером, хотя еще в 5 классе писала сочинение на тему «Кем хочу быть», писала тренером. Но поскольку дома были такие препятствия очень серьезные, я думала, что у меня не получится. Нет, все-таки как-то получилось через, наверное, какой-то свой характер такой настойчивый. Я успела окончить, это был техникум советской торговли после 10 класса и умудрилась я потом поступить все равно заочно в Институт физкультуры и параллельно я работала тренером. از آوان جوانی او به ورزش شوق زیاد داشت. آرزوی کودکی او تنها اشتراک در مسابقه ها نبود. او می‌خواست روز شخص شود که به دیگران راه نشان دهد و تجربه خود را به ورزشکاران نورس رساند. قدم اولین او در ورزش از چوگان‌بازی روی علف آغاز گردید. زیبا قاسمова همچون ورزشگر در هیئت ورزشی تاجیکستان فعالیت نموده، سالهای جوانی خود را در میدان چوگان‌بازی گذراند. Я просто дождалась, почему у меня получилось, что я пошла в 18 лет после окончания школы. Просто мой брат старший привел невестку в дом, как полагается, и все. Часть, естественно, забот, хлопот легла на ее плечи. Она увидела меня во дворе, как я себя веду, сделала замечание, говорит, это неправильно, некрасиво. Ты девочка, почему ты играешь с мужчинами в футбол? Я говорю, это не мужчины, это мои соседи. Я помню это хорошо я помню этот ответ. Иди, говорит, есть вид спорта такой, у тебя там получится. И это был хоккей на траве. Ей не разрешали, она убегала. Такая. Это, знаете, действительно, одно вот убежать, да, даже если когда тебе родители что-то там запретили, есть в этом доля проявления характера. Оно есть. Просто, может быть, у каждого родителя свое это понимание. Характер или не слушается, или действительно характер проявляет. Но в мамином случае, я думаю, что это действительно проявление такого характера. Это врожденное, а характер, для моего понимания, то, что это только врожденные качества. То есть, может быть, оно и приобретается как-то окружением, что-то формируется немножко, но все равно это все равно с рождения. Я считаю, что с рождения. Поэтому, если даже вот такое увлечение, оно должно быть врожденным. این دوره برای او مکتب بزرگی حیات گردید. در همین راه
او از نزدیک فهمید که ورزش چگونه انسان را تربیت می‌کند، چگونه مسئولیت و باوری را در شخص پیدا می‌سازد. Вот в хоккее на траве мы заняли второе место. Это был 83 год. Советский Союз, молодежные игры. Третьи, они вот первые, вторые, третьи, вот как олимпийские, и счет есть там. И вы знаете, наш тренер в лице моего супруга Гасымова, Юсифа Гасымовича, тогда очень было сложно это сделать. Это было централизованно, это через Москву делалось, это все не делалось на вот таком вот уровне. И если так взять, по хоккею на траве КМС, кандидат мастера спорта мастеров он не взял. А самый у нас такой результат был в Советский Союз. Мы первая лига команды мастеров называлась. Это, 5-го в 5-ку вошли. Самый высокий наш результат. А молодежные вторые игры мы были серебряными призерами, где нас так поощрили красиво в Венгрию путевки. Мы тогда и первый раз мы выехали в эту страну замечательную. До сих пор у меня мечта туда еще попасть, хотя бы разочек. Зебо Холуна яке аз мураббиёни пуртаҷриба ба ҳисоб меравад, барои ин ки гӯям ки дар шаҳри Душанбе вақте ки Зебо Холуна дар як вақте ки ба кор омаданд, он давра мураббии гӯям ки мураббии бонуи оид ба футбол гӯям ки набуд ва дар ҳамон вақт Зебо Холуна ин вазифаи пурмасъулро ба дӯш гирифтанд ва ба тарбияи насли навраси духтарону бонувон яъне машғул шуданд. аммо дар қалби ӯ ҳамеша як орзуи дигар ҷой дошт: мураббӣ шудан. ӯ мехост на танҳо худаш дар майдон ҳунар нишон диҳад, балки ба дигарон низ омӯзонад ки чӣ гуна ба мақсад расидан мумкин аст. бо гузашти вақт ин орзу амалӣ шуд. Зебо Гасимова роҳи худро дар футболи занона идома дод. он солҳо ин самт дар Тоҷикистон ҳанӯз ба рушд ва дастгирӣ бештар ниёз дошт. барои пешрафти он шахсоне лозим буданд ки бо муҳаббат ва боварӣ фаъолият кунанд. Зебо Гасимова яке аз чунин чеҳраҳо гардид. ман ба футбол шавқу завқ доштам. ман намедонистам ки тими миллии духтарона ҳаст ва аввалин маротиба Гасимова Зебо яъне сабаб шуд ки ман ҳамин футболи касбиро интихоб кунам. мураббиамон маро аз ҳамсояамон фаҳмид ки ман ба футбол шавқу завқ дорам. ӯ маро дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дид ва ӯ бори аввал маро ба тамрин даъват намуд ва ман соли 2016 тамринро сар кардам ва то имрӯз яъне бо кӯмаки мураббӣ яъне имсол боз ба Лигаи чемпионҳо яъне рохат гирифтем. ин ҳама кӯшишу заҳмати мураббиамон Зебо Холуна мебошад. В 2003 году я получила категорию С, лицензия права деятельности непосредственно футболом, как тренер, да? Имела право уже тренировать футболисток. В 2003-2016 году через определенную там была пауза, связанная непосредственно с тем, что не получилось собрать группу в те года, 2003 год. Но в 2016 году меня Федерация футбола привлекла в качестве главного тренера сборной команды Таджикистана Ю-14, возрастная категория до 14 лет. И мы дошли до полуфинала. Единственное, там сил не хватило, было очень мало времени подготовительного всего лишь. солҳои зиёд ӯ дар ин соҳа фаъолият намуда, барои рушди футболи занона саҳми арзанда мегузорад. ӯ даҳҳо шогирдро ба варзиш ҷалб карда, ба онҳо на танҳо усулҳои бозӣ, балки муносибати дуруст ба варзиш ва зиндагиро омӯзонидааст. барои ӯ ҳар як шогирд танҳо як бозингар нест. ӯ кӯшиш мекунад ки дар ҳар кӯдак истеъдод ва имкониятро бубинад.
мураббӣ будан барои ӯ танҳо гузаронидани машқ нест, балки масъулияти калонест барои раҳнамоии инсонҳои хурдсол. кӯмаки муаллима ҳамчун ба дастгириҳои муаллима ба мураббигии дастаи бонвон даромадам. То ҳол ки мураббигӣ мекунам, дастаи футболбозони духтарона то ҳол дорам, ки ҳамун дастгириҳои муаллима буд, ки мо амихел дастаро ташкил кардем. То ҳол моро дастгирӣ карда истодааст. Ҳам аз хусусиятош хуб аст ба ман, боз ҳам хусусияте дорад, ки зиёдтар вақти тамрин ҷиддӣ мегирад, ҷанг мекунад, дод мезанад, ки мо хушрӯтар тамринҳои аз худ кунем, ёд гирем ва ман ҳам муаллимаро дида ба шогирдонам ҷиддитар машқҳоро медиҳам. Именно через спорт я вот работаю с детьми, может быть, даже не в первые годы своей деятельности. Гораздо позже я стала мягче, добрее еще, понимающая, что, вы понимаете, я жестко раньше отрубала, нет, пойдешь, не пойдет. А сейчас я это делаю, допустим, даже если девочки нету данных, я чуть-чуть стараюсь это делать помягче. Но в общем я очень требовательна на работе. Я не знаю, мне кажется самой, что вот времени мало, в спорте нельзя раскачиваться долго. қайд кардан ба маврид аст ки Зебо Холовна хеле мураббӣ пуртаҷриба, на танҳо пуртаҷриба аст, бо низ серталаб мебошад, барои ин ки як хел вақт мо дар тамринҳояшон ширкат меварзем ва мебинем ки чанд қадар аз яъне духтарако талаби зиёд мекунам. Як психологияи хос, яъне бо писаро дигар намуд кор мешавад, ба духтаро тамоман дигар намуд. яъне ҳамин чизҳоро онҳо хеле хубтар мефаҳманд. ба ҳамин хотир ман фикр дорам ки натиҷае ки нишон медиҳанд, ҳамин аз худ далолат медиҳад. Зебо Гасимова ҳамчун мураббӣ бо хислатҳои махсуси худ миёни шогирдон эҳтироми зиёд пайдо кардааст. ӯ дар кори худ сахтгир аст, зеро медонад ки беталаббуд ва масъулият ба натиҷаи хуб расидан душвор аст. аммо ин сахтгирӣ ҳамеша бо фаҳмиш ва муносибати самимӣ ҳамроҳ мебошад. Я благодарна очень сильно своему тренеру, потому что она вложилась именно вклад не помимо как в спорту для нас, а как быть хорошим человеком. И вполне в тренировочных процессах она никогда не критиковала нас, не ругала, не повышала голос. Были моменты, да, когда она нас ругала, там, как бы сказать, игровые моменты там могла там остановить, объяснить, а вполне в целом, чтобы она повышала голос, нет. Она как-то нас, знаете, оберегала, сохраняла. вақте ки ман донишкадаи тарбияти ҷисмониро хатм кардам, аллакай ман ҳоло хатм накардам, мураббиамон ба ман пешниҳод дод ки сайёра ҳамроҳи ман дар мактаби махсуси варзиши захираи олимпӣ кору фаъолият намоем. ман чӣ гӯям, бениҳоят хурсанд шудам, чун аллакай баъди хатми донишгоҳ фикр мекунӣ дар куҷо бояд кор кунӣ, чиро интихоб кунӣ. баъд аллакай мураббиамон пештар аз ман яъне ин фикрро кард, бо хости ман яъне ҳамроҳ шуд, маро ҳамчун ёрдамчии худ гирифт ва ман аз ин бениҳоят хурсанд будам. ва бо ҳамроҳии мураббиамон кору фаъолият менамоем ва хело зиёд моро дастгирӣ мекунад мураббимон ва ман бениҳоят миннатдории худро ба Зебо Холовна мерасонам ки то ин дам ба ман кӯмаки худро расонид, то ман ба як қувваҳои баланд омада расам. ӯ аз шогирдонаш кӯшиш, ҳавас ва муносибати ҷиддиро талаб мекунад. маҳз ҳамин тарзи кор сабаб шудааст ки машғулиятҳои ӯ барои кӯдакон ҳамеша ҷолиб мегузаранд. дар ҳар тамрин чизе наве ҳаст. ҳаракати нав, таҷрибаи нав ва имкониятҳои беҳтар шудан. Я говорю, я должна с тобой так отработать, чтобы ты сегодня что-то взяла, что ты не пришла просто так, не приехала вот так вот это. Все, и мы будем работать. Я даже где-то, если, может быть, у меня такой вот крикливый я вот настаиваю, я все равно говорю, это эмоции. У нас вот этот вид спорта, он зрелищный, сколько приходит болельщиков.
сколько вот приходят. Зачем они приходят? Они же тихо не сидят, они покричать, поболеть, поорать, эмоции и все. А мы должны так работать, чтобы за вас болели, и вы их еще как бы так красиво удовлетворили игрой. Это будет вам, им, они скажут вам спасибо, а вы им делаете тоже какой-то жест. солҳои зиёд аз он рӯзҳо гузаштанд ки ӯ бори аввал ба майдони варзишӣ қадам гузошт. аммо имрӯз ҳам ҳамон муҳаббат ба варзиш дар қалби ӯ зинда аст. дар паҳлӯи насли нав қарор дорад ва таҷрибаи зиндагии варзишии худро ба шогирдонаш месупорад. барои ӯ варзиш танҳо як шуғл нест. ин як қисми зиндагӣ аст ки тамоми солҳои ҷавонӣ ва фаъолияти касбии ӯро бо ҳам пайваста аст. Я никогда перед девочками не ставила задачи, что мы должны победить. Никогда у меня в установке перед игрой нет этих слов, потому что я заочно знаю, у меня просто другой позиции нету. Мы работаем для того, чтобы быть лучше и быть первыми. И из официально 8 чемпионатах республики мы 6-кратные чемпионы республики, это о многом говорит. Именно акцент в нашем развитии по футболу, как мы начинали, мы как бы первый год, когда пришли, были более старшие девочки, играли в разных различных командах, мы были самыми молодыми игроками, нам достаточно было первый год отыграть, и после этого наш темп, он сразу повысился, и уже мы стали выигрывать разные турниры, уже после у нас лига началась, и мы начали как бы выигрывать женскую лигу и различные турниры, и с таким вот темпом мы как бы вышли на другой уровень уже. Наша команда сразу прибавила благодаря нашему тренеру. дар баробари фаъолияти пурмасъулият зебо модари ғамхор низ мебошад. оила дар зиндагии ӯ ҷойгоҳи махсус дорад. наздиконаш ҳамеша медонанд ки варзиш барои ӯ роҳи интихобшудаи зиндагист ва маҳз бо дастгирии онҳо ӯ метавонад фаъолияти худро боз ҳам идома диҳад. мо имрӯз ду паҳлӯи зиндагии ӯро дидем. Спортом заниматься, может быть, будете понимать своих детей, лучше будете отпускать. Жизнь, она, в принципе, относительно и коротенькая, вы знаете. Не надо вот эти запрещать. Там запрещать есть что другое совсем. А спорт — это не та сфера деятельности, против которой нужно бороться. солҳои фаъолияти зебо гасимова нишон медиҳад ки арзиши кори инсон танҳо бо натиҷаи имрӯзчен намешавад. баъзан бузургтарин дастовард он аст ки ту ба дигарон роҳ нишон медиҳӣ ва барои пайдо шудани истеъдодҳои нав замина фароҳам меорӣ. сабабе ки ба футбол омадани фарзандони ман ин Зебо Холовна шуд ки мо бо он кас вохӯрдем, дар бораи футбол суҳбат кардем. Он кас фарзандони маро ба дастаи футбол қабул карданд ва беҳтарин муаллима ва беҳтарин устод барои фарзандони ман мебошанд. таҳти роҳбарии Зебо Холовна бо унвони муассиса, яъне дастаи мунтахаби шаҳри Душанбе 7 карата чемпиони Тоҷикистон мебошанд ва чандин шогирдоро тарбия карданд ки дар тимҳои навросону ҷавонону бонувон бозӣ карда истоданд. Чтобы быть свободным на игре, какого бы она статуса не имела значения, ты должен просто быть подготовлен со всех сторон. Физически, техника должна быть на определенном уровне, ну, естественно, мышление игровое. И все, себя надо просто отпустить во время игры. Если какой-то критерий, какой-то недоработано, ты будешь уже ошибаться, и ты не сможешь исправить эту ошибку. Поэтому, когда ты всесторонне готов, в принципе, там ты будешь получать наслаждение от игры. имрӯз ӯ бо дастаи кӯдакона кор мекунад ва мехоҳад ҳар яке аз онҳо имконияти рушди худро пайдо кунанд.
шояд дар байни ҳамин кӯдакон варзишгарони ояндаи кишвар ба воя расанд. шояд баъзе аз онҳо рӯзе худ мураббӣ шаванд ва таҷрибаи гирифтаашонро ба дигарон омӯзонанд. аммо оғози роҳи онҳо аз ҳамин ҷо сар мешавад. аз майдоне ки дар он як мураббии пуртаҷриба бо муҳаббат ва масъулият ба онҳо роҳ нишон медиҳад. зебо гасимова солҳо пеш ҳамчун варзишгар ба майдони варзиш ворид шуд, имрӯз бошад ҳамчун мураббӣ дар паҳлӯи насли нав меистад. ин қиссаи як инсонест ки орзуи кӯдакиашро фаромӯш накард ва онро ба рисолати зиндагӣ табдил дод.